ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони сомонаи раҳим продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар як ки шумо тансияту хонобод ҳастен ва рӯзи саиди ҷомъара ба ҳар як шумо муборакбод мегӯям. Дӯстони азиз, 2 минут вақтро мегирам. Бародарони азиз, як бародари тоҷики мо дар федератсияи Россия ва Подмосква дар ҳаминҷо ҷои барои шаурма, гӯштое ки барои шаурма ҳаст. Одамое ки ҳамин хел дукон доранд, нафароне ки ҳамин хел чизо дар кор барои ҷои шаурма тайёр кунӣ ва чапотиву бодринг модринг ҳамаш ҳамин бародар ҳамиёро таъмин мекунад. ҳамин бародари тоҷики худмона бо нархи дастрас ба Москва ва Подмосква ба любой ҷура мебарад. Дӯстони азиз, ҳозир бо диққат то охири навор тамошо мекунед. Подробно дар бораш гап задагия ки ай куҷо дастрас карда метавонед, чиҳоша шароити шамашайна. Дӯстони азиз, мерем. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Я лайка барои хотири пешравии кори мо бихен. Рафтем дӯстон. Ҳазор раҳмат кам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарое ки дар Москва, Московская област точкаотон ҳаста иншалло, ё ки шаурмист кор мекунен. Ду намуд гӯшт ҳаста иншалло. Гӯштҳои обични ки меоран хай ҳалол меган. Барои мо ҳалол намегем. Обични гӯштҳо аллоҳу аълам чӣ хел забҳ мешаванд. Баъд дуюм гӯшт анаи упаковкаҳои зелёнида меоянд, упаковкаҳои ҳалолда. Ишаъни то же самое железобетонна ҳалол намегем, ба хотире ки аллоҳу аълам тарзи киштанша дидагӣ нестем. Барои мо назди Аллоҳ оправдани шава ин намудани мондагием ки бародарое ки мақсад искрена кор мекунанд иншаалло максимална пака ҳамира дорем. Агар боша ягон ҷои ҳалол достоверни иншаалло мегирем мурғ, шумода пешниҳод мекунем мурғи ҳалол, гӯшти ҳалол. Так пака ҳамиду намуд. Баъд бародарое ки раҳҳои дур даен, ай Москва 500 километр, 1000 километр, иншаалло занг бизанен, точкаотон ҳам боша ё ки шаурмист ҳам кор кунен, гӯшт ба арзира гирифтанӣ бошед, занг бизанен иншаалло мефаҳмонам роҳоша, ишумо ҳам иншаалло сум кор мекунен, ишумодам арзон меғалта. Рақамои WhatsApp мондагим иншаалло Абубакр, занг бизанен иншаалло ки ҳамкорӣ мекунем. Аллоҳ хайр куна кори мо шуморо, баракат дар кор мо насиб куна. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.